салом бинандагони азиз, тозаҳои тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи ахбори озодӣ пешниҳодӣ шумо мекунем. нахуст мурури кӯтоҳ ба сархати мавзӯъҳои имрӯз 10 феврал. мақомоти тоҷикистон гуфтанд ки иҷоза намедиҳанд қимати билети ҳавопаймоҳо боло равад, вале мусофирон дигар чиз мегӯянд. Мегирам билетшону хеса рафтан мегирам, чӣ кор мекунам? Қимат нест ки гирифтосиян дигар. ҳаққи нафақа дар тоҷикистон барои зиндагии пиронсолон кофист? яке аз онҳо мегӯяд ки не. кӯдакҳо рӯза мешавад душна хачхед. додситони Кӯлоб қазияи ҷавонеро шарҳ дод ки бо вуҷуди бемории сахт ӯро ба артиш ва аз он ҷо ба шифохона бурданд. гарнизони минтақаи Кӯлоб дар шикоят кам ариза навиштам, то имрӯзо ягон ҷавоб нисбати аризаи ма омад нест. чаро нархи чипта ба самти Русия гарон аст? Ин савол дар нишасти хабарии Оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон аз ҳама бештар садо медод. раиси ин ниҳод аз афзоиши парвозҳо ва беҳбудии вазъи ширкатҳои ҳавопаймоӣ маълумот дода, ҳамзамон гуфт ки онҳо ҷонибдори боло бурдани нархи чиптаҳои ҳавопаймо нестанд. аммо аксари корбарони озодӣ ҳам аз болоравии нархи чиптаҳо шикоят мекунанд. гузориши Алишер Зарифӣ дар ин бора аст. яъне нархи муайяни доимии ягонаест. и вобастагӣ раиси Оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон хабар дод ки парвозҳо ба Русия дубора дар сатҳи давраи пеш аз ковидӣ барқарор шуданд. ҳоло миёни ду кишвар ҳафтае 120 парвоз сурат мегирад, вале раҳбари Оҷонсӣ нагуфт ки нархи билет барои ин парвозҳо ба сатҳи пешина баргашт ё не. танҳо зикр намуд ки нархи парвоз набояд боло равад. агентии авиатсия граждани ҳамчун мақоми ваколатдори давлатӣ дар самти танзим ва назорати фаъолияти авиатсияи гражданӣ оид ба афзоиши беасоси нарх зид аст. чораҳои дахлдорро меандешад. хабар доред аллакай. мо нисбати ин масъала ҳатман танзим мекунем ки нарх на зиёда аз доираи арзиши аслӣ ва он фоизи муайяне ки ҳамчун фоида онҳо мегиранд аз ин бояд афзоиш дода нашавад. дар ҳоле ки намояндагони Оҷонсӣ ҳимояи ҳуқуқи муштариёнро аз вазифаҳои асосии худ меҳисобанд, хоҳишмандони парвоз аз гаронии нархи чиптаҳо нигаронӣ доранд. қиматтарая хай чӣ кор мекунӣ дига? ҳам пурсидоси 6-300 ҳамин мегирам билетшону хеса рафтан мегирам дига, чӣ кор мекунам? қимат нест ки гирифтосиян дига. рӯз то рӯз қимат кардосиян бо. сокинон мегӯянд пеши роҳи зуд қимат шудани чипта бояд гирифта шавад, зеро нархи он ба даромаде ки онҳо доранд мувофиқ нест. боздиди мо аз нуқтаҳои чиптафурӯшӣ нишон дод ки нархи чиптаи ҳавопаймоӣ ба самти Русия то 6000 сомонӣ аст. икром субонзода раиси Оҷонсии авиатсияи шаҳрвандӣ рӯзи 10 феврал мушаххасан нагуфт ки арзиши чиптаи ҳавопаймоӣ ба самти Русия бояд чӣ қадар бошад. ин дар ҳолест ки идораи Оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон соли гузашта эълон карда буд ки нархи чиптаи ҳавопаймоӣ ба самти Русия набояд аз $500 боло бошад. рӯзи 10 феврал дар нуқтаҳои чиптафурӯшӣ ҳарчанд нархи билети ҳавопаймоӣ расман то 6000 сомонӣ нишон дода шуд, ҳамсуҳбатони мо мегуфтанд ки онро бо нархи аз ин бештар дастрас мекунанд. ҳафтаи гузашта масъулони хадамоти зидди инҳисорӣ гуфта буданд ки нархи билетро аз Тоҷикистон ба Русия ширкатҳои ҳавопаймоӣ таъин мекунанд ва ин ниҳод барои танзими арзиши он дасткӯтоҳ аст. шикоятҳо аз гарон будани нархи билети ҳавопаймо аз Тоҷикистон ба Русия чанд сол аст ки садо медиҳад. ин масири ҳаракати садҳо ҳазор муҳоҷири корист ки даромадашон оилаҳо ва иқтисод дар Тоҷикистонро таъмини молӣ мекунад. барномаро идома медиҳем. наздикони 10 сарбоз дар Кӯлоб ба додситони ҳарбӣ шикоят карданд ки фарзандонашонро бо роҳи ғайриқонунӣ ба сафи артиш ҷалб мекунанд. онҳо иддао доранд ки фарзандони бемори онҳоро иҷборан ба хизмат бурдаанд. додситонӣ мегӯяд ин сарбозонро дигарбора ташхиси тиббӣ мекунанд ва шикояти онҳо ҷиддан тафтиш мешавад. маҳмудҷони раҳматзода мавзӯъро идома медиҳад. бар пояи 40 шикоят аз даъвати ҷавонони бемор ба артиш, додситони ҳарбии минтақаи Кӯлоб санҷишҳои иловагии тиббӣ баргузор мекунад. қарори ниҳоӣ дар бораи қонунӣ ё ғайриқонунӣ будани даъват ба хидмати ҳарбӣ он гоҳ гирифта мешавад. вале бархе аз шикояткунандагон ба санҷиши ҳақиқӣ бовар надоранд.
ҳарчанд додситони ҳарбӣ мегӯяд тафтиш ҷиддӣ хоҳад буд. аммо бархе сокинон мегӯянд ки бештари шикоятҳои онҳо бебаррасӣ мемонад. яке аз онҳо падари Толибҷон Ашуруфи 21 сола аст ки мегӯяд писари беморашро бо вуҷуди ташхисҳои тиббӣ ба артиш бурданд. ман рафтам прокуратураи гарнизони минтақаи Кӯлобда шикоят кам ариза навиштам, то имрӯзол ягон ҷавоб нисбати аризаи ма омада нест. пеш аз сарбозшикори Толибҷон ӯро 12 октябр расман ба комиссарияти ҳарбии Фархор даъват карданд. комиссияи тиббӣ Толибҷонро ба сабаби сурох будани пардаи гӯши чапаш ғайриқобили хидмат дониста ҷавоб додааст. маҳмадулло Ашуруф падари Толибҷон мегӯяд чаро барои санҷиши натиҷаҳои як комиссияи тиббӣ бояд комиссияи дигар ташкил карда шавад. шикояткунандагони дигар мегӯянд сабаби такрор шудани чунин ҳолатҳо беҷазо мондани онҳоест ки беморонро бо роҳи сарбозшикор ба хидмат мебаранд то нақшаро иҷро намоянд, вале додситони ҳарбии минтақаи Кӯлоб беҷазо мондани гунаҳкоронро рад мекунад. барои ғайриқонунӣ даъват кардам ба хизмати ҳарбӣ нисбати сардори зершӯъбаи дуюми комиссарияти ҳарбии шаҳри Кӯлоб ва нисбати сардори зершӯъбаи дуюми комиссарияти ноҳияи Муъминобод парвандаи сунъатӣ оғоз карда шуд. яъне аз 40 шикояти ворид шуда танҳо нисбати 2 ҳолат парванда боз шудааст. маҳмадулло Ашуруф мегӯяд 3 моҳ ба ин су талош дорад, вале посухе нест ва ӯ намедонад писари бемораш дар артиш чӣ ҳол дошта бошад. маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. хабари болоравии ҳаҷми маошу нафақа дар моҳи январ аксар сокинони бознишастаи кишварро хушҳолу умедвор кард. аммо мақомот ахиран гуфтанд нафақа барои танҳо як гурӯҳи маҳдуд аз ҷумла ятимони кул боло бурда мешавад. масъулини оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи Тоҷикистон эълон карданд ки барои зиёд кардани ҳаҷми нафақаи иҷтимоӣ буҷаи кофӣ надоранд. ин ҳам дар ҳолест ки болоравии нарху наво дар кишвар дар як соли ахир зиндагии қишри бознишастаро сахттар кардааст. нигораи Фазлиддин аз зиндагии як зани солхӯрда қисса мекунад. анбори бозори пешини Шоҳмансур. Қарасоч Мавлонова бо духтару 5 набераи ятимаш инҷо зиндагӣ мекунанд. зани 66 сола танҳо парастори ин кӯдакон аст. дар ба дар шудем, бехона бедар. кӯдакҳо аз ӯ кашидан. дига ман бачаи калон надорам, ёрдамчӣ надорам, як зани муштипар. дар дилма худам медонам, худои торса. ман қариб 20 сол кор кардам. 20 сол зиёд кор кардам. то нафақа биромадана кор кардам. болошта пул мемонам, пули свет метиҳам, пули об, мусор, пули квартира. кӯдакҳо рӯзе мешавад, душна. хеч хел кунам. соли 2013 дар ҳаёти ин зан соли фоҷиабор буд. шавҳараш бар асари бемории саратон фафтид, писарашро дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Русия ба қатл расонданд. Қарасоч Мавлонова манзиле ки истиқомат мекард, барои табобати шавҳараш дар бонк ба гарав гузошт. ин пиразан ҳоло 300 сомонӣ нафақа мегирад. ӯ мегӯяд пас аз марги писараш келинаш дубора издивоҷ кард. фарзандонашро тарк кард. Қарасоч Мавлонова маҷбур шуд ки 3 фарзанди писарашро ба хонаи ятимон супорад, зеро шароити таъмини онҳоро надошт. ин зан умед дошт ки имсол ҳаҷми нафақааш боло меравад, аммо дар нишасти хабарии агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи Тоҷикистон гуфта шуд, ки нафақаи иҷтимоӣ боло бурда намешавад. нафақаҳои иҷтимоиро зиёд карда наметавонем. вақте ки худи нафақа аз маоши мо вобастагӣ ки дорад, мо андозаи вай тартиб муқаррар шудааст, зиёд карда наметавонем. вале ки мо вақте ки андозаи иҷтимоиро мебардорем, аллакай вай ба андози ба нафақаи коргар ки баробар мешавад,
аллакай адолати иҷтимоиро аз байн мебарад. маблағи миёнаи нафақапулӣ дар тоҷикистон 321 сомонӣ аст ки ба гуфтаи соҳибназарон барои бароварда сохтани ниёзҳои зиндагӣ кофӣ нест. коршиносон бар инанд ки низоми нафақапулӣ ба бознигарӣ ниёз дорад, вале воқеияти имкониятҳои мақомотро низ бояд ба назар гирифт ки имкониятҳои маҳдуд доранд. дар аввали соли ҷорӣ дар тоҷикистон наздики 750 000 нафақахӯр сабт шудааст ки 21% онҳоро маъюбон ташкил медиҳанд. ҳоло нафақаи қарасоч мавлонова ҳарчанд боло намеравад, аммо вай барои набераҳои ятимаш метавонад ба кӯмакпулии бештар умед бандад. барномаро бо гузорише аз афғонистон пай мегирем. дар афғонистон як хонақоҳи қадимие дар ҳоли нобудӣ аст ки бовар меравад дар он ҷалолиддини балхӣ таҳсил кардааст. хонақоҳи баҳовуддин дар вилояти балх дар наздикии шаҳри мазори шариф дар асри 13 макони илму фарҳанг будааст. ҳоло рӯи деворҳои паҳну гилини он кӯдакон бозӣ мекунанд ва фарҳангиёни афғонистон метарсанд ки харобаҳои қобили босозии ин осори таърихӣ нобуд мешавад. ҳамкорам тоҳири сафар гузориш медиҳад. در اینجا جلالالدین بلخی یکی از بزرگترین شاعران فارسی زبان درس خوانده است. در این خانقاه که با نام پدر مولانا خانقاه بهاءالدین ولد در ولایت بلخی افغانستان معروف است. بشنو از نی چون حکایت میکنه و از جدایی ها شکایت میکنه. از خانقاه بهاءالدین که در عصر 13 مدرسه پرآوازه زمان خودش بوده است، حالا گنبد و دیوارهای فرو رفته باقی ماندند. آنهایی که به زیارت میآیند میگویند که گریه‌شان میگیرد. حضرت مولانا یک شخصیت والا و بزرگ است در جهان. ما حس خوبی بر ما رخ میده، ولی همین که خرابه هایش میبینیم که تو مخروبه به این حال انداختگی است، به این حال افتیدگی است، احساس پریشانی به ما رخ میده. خانقاه در ناحیه بلخ در 20 کیلومتری شهر مزار شریف واقع است. دیوارهایش که 110 سانتی متری عرض دارند با خشت خام ساخته شدند. حکومت قبلی افغانستان برای پیشگیری از ویران شدن خانقاه بالایش را با آهن پوشاند، ولی بنابر حضور طالبان در اینجا دیگر کار کردن نتوانست. دولت پیشین وزارت اطلاعات فعلا تلاش کردن، هیئت را فرستادن، اینجا آمدن نسبت تعدیدات بلند امنیتی که ایجا بود دیگه مخالفین دولت حضور فیزیکی داشتن در ساحه. ما نتوانستیم که ساحه را بیاییم، اما کارهایی که لازم است انجام بدیم نتوانستیم بنابر تعدیدات امنیتی. اکنون طالبان هم میگویند میخواهند خانقاهی که جلالالدین بلخی آنجا زمان کودکیش تحصیل کرده است آباد شود. اول اینکه ما آماده ایم به آنهایی که میخواهند خانقاه را تعمیر کنند کمک رسانیم. دوم اینکه ما تلاش داریم تا زمان آغاز تعمیر مکان تولد مولانا را محافظت کنیم تا از بین نرود. دایر به مکان تولد جلالالدین بلخی که سال 1207 به دنیا آمده است عقیده های گوناگون وجود دارد. قسم آن را قلمرو بلخی افغانستان و قسم دیگر روستای در بخش تاجیکستان می‌دانند. بنا به نوشته‌های تاریخی خانقاه پدر مولانا هنگام حمله مغول‌ها در سال 1221 میلادی ویران شده است، در زمانی که او از اینجا با اهل خانواده‌اش به ایران فرار کرد. فرهنگیان افغانستان میگویند از بین رفتن این مکان علمی و عارفانه برابر با از بین رفتن یک پارچه تاریخی ارزشمند بشر است. برنامه خبری اینجا به پایان رسید. اخبار و گزارش های از این هم بیشتر را در وبسایت رادیوی آزادی، صفحه های ما در فیسبوک، یوتیوب و توییتر پیدا و تماشا و مطالعه کنید. تشکر از همراهیتان و خدا نگهدار.